салом дӯстони азиз, имрӯза мавзӯеро ки интихоб кардем ном дорад чӣ хеле муносибат кардан бо пул. аксарияти одамон ба ин савол чӣ ҷавоб медиҳанд? Шумо бо пул чӣ гуна муносибат мекунед? Дар асл мо фақат пай намебарем ки мо пулро дар куҷо сарф мекунем. боварӣ дорам ки 90% одамон умуман ба нақшагирии даромад ва хароҷоти пулии худро нигоҳ намедоранд. дӯстон, агар мову шумо воқеан мехоҳем сарватманд шудан ва аз ҷиҳати молиявӣ мустақил бошем, пас суол ин аст ки бо пул чӣ гуна муносибат бояд кард. дар ҳеҷ сурат набояд беназорат гузошта шавад. шумо метавонед маслиҳатҳоро дар бораи молия ва сарватмандӣ аз одамоне ки худашон ба ин баландӣ расидаанд ба худ гиред, зеро назария аз амалия одатан фарқи хеле калон дорад. аз ин рӯ шумо бояд тавсияҳои миллионерҳоро бештар гӯш кунед ва ба назар гиред на маслиҳатҳои пойафзолдӯзон ё табибонро. ин ихтисосҳоро таҳқир накунед, зеро ман онҳоро хело эҳтиром мекунам. агар шумо ҳамеша пул меҷӯед ва шумо фикр мекунед ки пулатон намерасад, агар шумо аз пул метарсед ё ба шумо писар нест, ё шумо намедонед ки дар ҷайбатон чӣ қадар пул аст, ҳамаи ин маънои онро дорад ки шумо барои пул бегона ҳастед, то он даме ки вазъро ислоҳ накунед. чӣ сабаб аст ки барои сарватманд шудани аксарияти мардум монеа мавҷуд аст? ҷавоб хело сода аст. ин ҳама барномаҳо аз даврони кӯдакӣ оғоз мешавад. доимо дигарҳо ба шумо мегӯянд: оҳ, ту чӣ қадар камбағал ҳастӣ, шумо ба ҳеҷ чиз қодир нестед, шумо тавоноии харидани ин ё он чизро надоред ва дигар суханҳои манфӣ, ва шумо ин қоидаҳоро қабул мекунед. агар ба шумо гӯям ки пас аз 1 сол иншааллоҳ шумо метавонед миллионер шавед, оё шумо ин гуфтаро бовар мекунед ва ба ҳолати шубҳа табассум мекунед, мисли он аст ки мегӯед ин ҳама сафсата аст, ин ҳеҷ гоҳ нахоҳад шуд. дар ҳақиқат сафсата аст агар шумо ба худ боварӣ надоред. шумо як чизро фаромӯш накунед ки аксари миллионерҳо ки пули зиёд ба даст оварданд одамони оддӣ ҳастанд ки маълумоти миёнаи кофӣ доранд. аксарияти онҳо аз сифр оғоз карданд. як камбудие ки доимо дар саратон аст ин аст ки мегӯед: ин тақдири ман аст, дар ин зиндагӣ барои ман ҳеҷ чиз фоида намерасонад, ман ҳеҷ чизро тағйир дода наметавонам ва монанди ин суханҳо. шумо метавонед боварӣ ба худ кунед ки шумо муваффақ мешавед. ҳамеша иншааллоҳ гуфта ба пеш ҳаракат кунед. роҳ мавҷуд аст, аммо роҳро бояд шумо интихоб кунед. чизи асосиро дар хотир доред ки дар воқеъ сарватманд касест ки қобилияти зиндагии худро бо тариқи дилхоҳаш ба роҳ монда метавонад. таваҷҷӯҳ кунед ба як нуқтаи муҳим. дар бораи доштани миқдори пул хомӯш мондан авлотар аст ва шикоятҳои доимӣ бошад дар бораи надоштани пул оқибат ба ҷое мерасонад ки ҷайбатон тамоман холӣ мешавад. кӯшиш кунед ки корҳои хайрияро зуд ба қадри имкон анҷом диҳед. он гоҳ маблағҳои хайрия даҳчанд боз бармегардад. миқдори пуле ки дар воқеъ дар дастатон аст, онро бо овози баланд дурӯғ нагӯед, миқдорашро яъне зиёд нагӯед. барои муваффақ шудан аз ҷиҳати молиявӣ якбора миллионер шудан шарт нест. бо пул оқилона муносибат кардан кофист. якчанд қоидаҳое аст ки мехоҳам ба саҳматон расонам ва онҳо аз ёд кунед ва мушоҳида кунед ва он гоҳ шумо ҳеҷ гоҳ бо пул мушкилӣ нахоҳед дошт. диққат. якум, дар бораи даромад ва хароҷоти ҳаррӯзаи худ рӯзнома нависед. дигараш, пасандозро ҳамчун даромад ҳисоб кунед. пул ҷои худро дӯст медорад. қарз надиҳед, қарз нагиред. пули камро эҳтиром кунед. пулро бо асъори мухталиф нигоҳ доред, беҳтараш бо доллар. хариди ғайринақшавӣ накунед. даромади худро ба нақша гиред. танҳо ба онҳое ки бо пул воқеан ниёз доранд кӯмак кунед. пул метавонад одамро ҳам бой ва ҳам камбағал кунад. ҳамватанони азиз, касоне ки ба канали мо обуна нестанд, хоҳишмандам обуна шавед ва лайкро зер кунед то аз наворҳои нави мо бехабар намонед. сарбаланду муваффақ бошед.